салом Макс, кайфиятҳо чӣ хел? хеле хуб, пас биё идома медиҳем. аз рӯи таърихи рушди интернет фаҳмидем ки интернет ҳамеша навсозӣ мешавад. шур аз интиқоли маълумоти дастӣ мо ба сатҳи ниҳоят тез тавассути интиқоли шабака ба ҳазорон километр расидем. инро веб 2.0 марҳилаи нави рушди шабакаи ҷаҳонӣ меноманд. акнун интернет дар бисёр соҳаҳо инқилоби куллӣ карда истодааст. имрӯз операторони мобилӣ аз ҳисоби мессенҷерҳо ба монанди WhatsApp ва Telegram зарари калон дида истодаанд ки онҳо алоқаро қариб бепул карданд. дар YouTube бошад блогерону каналҳое пайдо мешаванд ки нисбат ба шабакаҳои телевизионӣ тамошобини бештар доранд. баъзе аз телевизионҳои хабарӣ ва президентҳо тавассути Twitter изҳорот медиҳанд. Twitter ҳатто яке аз катализатороне дар баҳори араб силсилаи инқилобҳо дар кишварҳои арабии африқои шимолӣ буд. Макс, дар вақти нақли ман ту набояд дар Instagram нишинӣ. дар воқеъ Макс, имрӯз Instagram маъмултарин шабакаи иҷтимоӣ дар байни ҷавонон аст. чунин савол Макс, оё ту ба хабаре ки баъзан дар Instagram нашр мешавад бовар мекунӣ? дӯстон, шумо низ бовар доред? имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ ба мо кӯмак мерасонанд то хабару иттилоотро сари вақт ва фаврӣ дастрас намоем. вале гоҳу суоле ба миён меояд: оё мо ба ин хабарҳо бовар карда метавонем? иттилоот то чӣ андоза дақиқ ва дуруст аст? инчунин ҷудо кардани матбуоти зард аз журналистикаи касбӣ басо душвор гаштааст. Макс, лутфан охирин хабаре ки дар Instagram нашр шудааст бисанҷ. ана Макс, ин фейк аст. чӣ? ҳамаи шабакаҳои хабарӣ инро дар Instagram мегузоранд? эҳтимол онҳо иттилоъро тафтиш накарда дар пайи ҳангома ин хабарро нашр кардаанд. баъзан вақт шабакаҳои хабарӣ ба ин роҳ иҷоза медиҳанд, чун имрӯз рақибони онҳо на танҳо дигар оҷонсиҳои иттилоотӣ, балки ҳар як корбари шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастанд. имрӯз ҳар яке мо метавонем шоҳиди амале бошем ки онро ба навор гирем ва нашр кунем. ҳар яки мо метавонем аз рӯи хусусияти фаъолият ва ё танҳо мувофиқ ба табъу завқи худ мақолаеро нашр кунем. Макс, бале, ту метавонӣ хабарнависӣ, аммо бо диққат бояд буд. дар интернет назорати муҳтаво вуҷуд надорад. аз ин рӯ баъзе одамон он чизеро ки мехоҳанд менависанд ва баъзеи дигар қасдан ягон тарғибот мебаранд. технологияҳо ба мо бисёр имкониятҳои навро медиҳанд. ҳамзамон мо бояд маълумотеро ки ба даст меорем бо диққат тафтиш намоем. ва фирефтаи ҳар гуна тарғиботчиён нашуд, зеро онҳо низ бо рушди технология ташаккул ёфта истодаанд. мо дар бораи маълумоти шахсӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаромӯш мекунем. имрӯз бидуни мушкил метавон дар бораи писаре ё духтаре ки ба шумо писанд аст танҳо ба саҳифаи шахсии ӯ дар шабакаи иҷтимоӣ ворид шуду маълумоте ба даст овард. ҳар яке мо метавонем ба саҳифаи шахсӣ дар шабакаи иҷтимоӣ ворид шуда худро ҷосуси хадамоти махсус ҳис намоем. бо рушди технологияҳо имрӯз даъватҳо зиёданд. мо бояд фейку хатоҳои на танҳо васоити ахбори омма, балки корбарони оддиро низ шинохта тавонем. мо бояд маълумотеро ки паҳн мекунем бо диққат интихоб кунем ва дар хотир дошта бошем ки маълумоти моро касе назорат мекунад. бояд интернетро барои сохтани ягон чизи зебо, барои хондани мақолаҳои ҷолиби илмӣ ё дастурҳои пухту паст истифода барем. Макс, акнун худи ту барои хондан, нашр ва тамошо кардан дар интернет масъул ҳастӣ. шумо шабакаҳои иҷтимоиро барои чӣ истифода мебаред? акнун биёед бевосита ба худи дарс гузарем.